Салом, дӯстони азиз. Бисёриҳо мегӯянд, ки телефон я дарди сарай, вақта мегирад, умуман як чизи бедаркорая, занора бекор мекунад. Лекин ин хел нест. На самом деле телефон як воситае аст, ки дар хона шишта шумо пули калон кор мекунед. Ана медонем, ки дар Тоҷикистон кушодашавии ширкати Атоми, корейская компания, косметикаи кореягӣ дар тамоми дунё қариб якум ҷора мегирад ва инак кушодашавиш камакаки дига мондай. Шумо айҳози метавонед бидроен да инами Ватсап бинависен оиди кор, мо шуморо маълумот метиҳем, кора мефаҳмонем. Ман худам мастер продажи корейская компания Атоми ҳастам ва маблағи якмоҳа маоши ман таи 20 000 сомония. Шумо низ метавонед ҳамахе кор кунед. Ба рақамҳои рӯи экран бинависед, ҳатман ман шумода ҷавоб медиҳам. Салом алейкум, дӯстони азиз. Ирӯз саҳар қати мабода корвон зинаҳои тозона ҳамахе тап тап гузаштаистиян занаку. Чел ки медонед, тозона мо хумон ташкил кардагием, и ранги касабозия да. Ана инҷада уже духтарако зинои курпачада чандташ биромада будам, бо дар ризқи ёши курпачаҳои фасон худам да ҳамиё маъқул шудам. Ду кас биромад, сразу звания ями, короче, панҷим зинада курпачаҳошона гирифтан. Якта ҷигарӣ биёр гуфтан апай Хосият, якта кабуд. Ман ҳами дута гирифтам, хайрият, ки ҳардуш маъқул шудакшона. И да видео бо камтар хира нишон метиҳанд, ки ё ҳамха хушрӯянд. Ай пеш духтаро мада ҳамиё маъқул шуданд. Ай ҳама духтарое ки гирифта буданд, бо ё фасонтар дар назарам то курпачаҳошон. Баъд бо чандтаи дигаш хайнаи зинои османская серебро да рафтан расидан, иёшам харид кардам, овардам. Беҳад серкорӣ. Мо туфли бежевый нами мегум, бо қатем сумка мегира, бо эксперт нагири, хай бирем. Ина поён дам доштае, э ӯ милтир милтир арӯсо мепӯшад. Асри 2020 мудада бидада. Чанда? Киртайма дига хилай. Ман намедонам, нуна шабиги сиёҳ. Кадом шай сиёҳо? В В. Fisher. Versace. Valentino. Инам Хай, нафората нагиёз, бобоя, ягон чиз дигара мебинем. Дӯстони азиз, и ҳаво дар телефони май қахшрӯ. Бисёриё гуфтем, ки телефонтон чанд пул, апай Хусият, телефона чанд пул харидем? Телефон қати растаможкаш, қати вайш через Алиф кредитай телефон буд. Дӯстои азиз, ҳамаш хай дар дури ҳам дуромад ку, растаможка, пастаможка, ҳама чизаш қати 12 200 сомонӣ, 1100 доллар. Духтаро, бисёриё мегӯянд, ки чӣ вақт телефон қимат мехаред? Телефон дар мо воситаи пулкоркуние. Телефон ай ҳисоби реклама, ай ҳисоби фурӯш, ай ҳисоби олики атомия, ҳама ҳисоб бояд ки 12 000-а бубурора. Сахт кор кунӣ. Ман хеле гуфтам, группам да гуфтам, 120-та реклама расум шай, гуфтам, телефон да группа не да шидосум. Апай Хосият мега, ман 120-та реклама шумо мехарам периодически. Гуфтам, гап нест. Ана михе, дӯстои азиз, телефон 12 200 сомонӣ ғалтид ай Алиф кредит. Даврои кӯдакиётона ба ёд доред? Юпи бихӯре. Налог саҳар тай дари ман набиё, ман ира кредит харидагим ба Алиф, так что налог ты не туда. Инамиҷара оз туфли выбор кардестем. Рамоналӣ мегӯям, мадам, мадам, бояд ягон чӣ харем. Ах, мо аи пул мегирем, бо худаш ай худаш минус кардани, худаш ҳами саттаӣ дода, мо бо ҳами саттаӣ. Хай, мадам, ози ай сари ҳами мехарем. Ма ки одам худ монда ҳеҷ намешад. Туда бу чӣ харем? Мегӯям, ма чӣ ҷа туфли чӣ харданӣ ту, Рамоналӣ? Ҳол нақ ҳоли хаф кунед, да ёдаш нарасида шими костюми шаҳӣ. Я костюм руки соли Николаевский дошт, ба ман ҳамсоя да дод, ду қишлоқ бо қишлоқшон рӯй мекард. Гап да у Николаевский додани бидани ӯ нестак, гап да сари ки ӯ шими Чизи чизи буд. Чизи? Шаҳӣ буд. Меистод. Ба кая ягон ҷо. Мани калай буд, оз Ба кая нашава. Ягон ҷо рафта ма шим костюм, костюм бругу небо. Шим шим чи? Шим костюм мара ту додӣ да ким ки. Э одам, ту ура. Не, рост. Рост мерем. Намепӯшидӣ вообще. Меистод. Кош мекардӣ. Ҷавонӣ ба ёд шифонеро мекардам, медидам ҷавонӣ ба ёд мерасад. Равна шифонер. Ҷавонӣ ма дар шифонер ягон чӣ намонда, ма ҳуй менам фақат ҳамин тириём ай тамом. Ай ҷавонӣ ма. Ҷавонӣ ма. Аз сад гулам як гулам нашукуфтагӣ мардак. Ҳамин шифонеро ҳуй менам, ҳамин ам пирем 42 солагӣ ма ҳамаш. Ай давраҳои 20 солагӣ, 30 солагӣ ма қалам намонда ки о ини ма дар 30 солагӣ мепӯшидам. Чия чия? Ягон чӣ нест. Чӣ хел хулқаса? 2 сол пеш буд. 5 сол. Чия дорем? Хулоса анам хеле ҳар рӯз ту костюм брюки мара партофтӣ, ма ягон чи надорум пӯшум мегам. Ман костюм брюки ту ки кай ай мода рафта буд. Майли рафта буд, мода ӯ вақт ҳамун буд мода. 20 сол гузашта, э. 20 сол. Ҳолиам ту марда костюм брюк. На пага туйда мепӯшидам. Пага мепӯшидиша. Инҷа да сурата ё монум ам костюм брюкта бинам. Чӣ хел смирно истодаги ай тарси одамо. Смирно. А? Пул боша меёвӣ. Армани, Габбани. Может, ба ҳами чёрный хед медроем? Анам хе дӯстои азиз, тарафи офис рафтестем, имрӯз ҳам серкорӣ будем. Ана ба тарафи чӣ мерем? Материали сирхи машара бидузем ака. Ҳалалоб лоби лоб бой хотун. Чӣ? Не, манам тридочин камтари гуфт бой хотун. 250 сомон мешавад якташ. 250 сомон. Якташ 250 сомон. Иҷра чӣ яркий кадиям. Дӯстони азиз, хулоса мо духтари Рухшон кирташа бояд медӯхт, вай мошинаш вайрон шуда, ҳамкурсаш бояд машара кирташа медӯхт, мошинаш вайрон. Ҳамкурси чӣ гуфт? Ма успеть намекунам. Мақсад не да. Ба нафчи пул метавад? Гуфтам ки ман метавонам, пул проблема нест. Хташа намефурӯшам надузан. Ана ҳозир рафтестем. Агар ман мурадина мебурдам. Дузанда да ҳозир мебарем. Ака тарафи Саодат мерем, агар дузандаи пеш хонаи Зоҳиршон боша, уда мебарем, набоша Саодат. Ана дӯстои азиз, ҳарче мо пасмондаҳоро қиртоғмона ба гарда гирифт. Ана духтараки коргари атомӣ дузандаи 104. Мо рафтестем Саодат. Я будроем кани туфли меёва маша ҷа маъқулш нашид, нагирифт. Айҷа агар биё куҷо рафтестем, фақат гӯй бамаза бамаза. Тез хона бира монтаж кунед ҷойро пат. Чиро мега? Мо мошингир шудаиш. Ол нохунда мошингир. Кто такой динанги соплячки, блин? Запорожец. Значоки аробара ёд шуда? Арабаи мусуркара мебаранд ку боё? Ана муро аввал ёд гира. Шуд харата. Шуд кун, шуд хара. Шукне. Лучи дадата мекше. А ты все-таки решил шукнан. Дарс мебарам. Испания дарс мебарам, сол дига испан дарс меравам. Хамер. Дӯсто, бо иҷа омадем пучоқ телефон хари барои Дилафрӯза бо машаманда хар. Гуфтем ки ё туфли мехари ё пучоқи телефон. Иҷада нехали соатако, наушнико. Короче, дӯстои наиҷада меган ин масто ранги мастои гетеам. Ам хара мегардан мастои гета. Хеместан кушох мешан. GTA San Andreas ё Vice City. Анаҳа, боз ягон сиёҳ мея, мушт мезана ва GTA ам таряк. Ана, дӯстои азиз, дар уҷа корошон буд нашид. Отаву духтарора омадан бо Ашан, як туфли қабидан 1200 сум. Қариб сактаи дил мешид Раҳмоналӣ. Туфли маша 1200 сум. Ман гуфтам, хайҷа чизои қимат дора. Ба омадем Ашан, гӯё ки дар иҷа туфли 200 сум боша.